ман дар шоҳиди бевоситаи солҳои ҷанги шаҳрвандӣ ҳастам ва аз амалҳои террористонаю экстремистонаи ҳизби наҳзати ислом ба пуррагӣ хабардор мебошам ва ҳодисаҳои нангине ки аз тарафи бо нақшаҳои бевоситаи ин ҳизб таҳрезӣ шуду ба анҷом мерасид ва ҳамаи дастаҳои мухолифинро ташкил карда роҳбарӣ менамуданд ва онҳо мехостанд ки бевосита пеш аз ҳама зиёиёнро нобуд созанд. зеро зиёиён пешвоанд дар ҷомеа ва зиёиён мехоҳанд ки мардумро босавод гардонанд ва аз буду нобуд хабардор гардонанд. бинобар ҳамин мақсади аввалини онҳо ҳуҷум ба омӯзгорон ба намояндагони зиёӣ буд. аз ҷумла зиёиёнро таъкид мекарданд ки нони шумо ҳаром аст, зиндагии шумо ҳаром аст, вале онҳо намедонистанд ки худи онҳоро низ омӯзгор таълим додааст.